ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинони муҳтарам, подписчикои канали Сауду ТВ. Имрӯз 3 январи соли 2026 сол як навори ҷолиб кардем, як навори ҷадид кардем, ки баъри шумо пешниҳод мекунем. Навори фурӯши молҳои истифодашуда дӯстони азиз. Яъне ки ҳамаи молҳое ки ман навор мекунам, шумода лозимай иншоалло ки дар кортон мешавад дар ҳамаи зиндагӣ. фурӯши холодильникҳо, фурӯши миксерҳо, фурӯши духовкаҳо ва дигар чизҳое ки мисол дар зиндагӣ лозим астай, ай ҳами WhatsApp метонен биёен. Ахираш 80 мегзорам. Нархошон ҳархела. Нигоҳ кунед. Аввал холодильникҳоро гап мезанем. Холодильникҳое ҳастай истифода бурдашудагиай, мисол якчанд маркаи холодильникҳо. Как мисол ако беу бигем, хато намекунем, истифода шудагиан ранги наванда, состояниёи беҳтарин. Нархошон 5000 сомонӣ ҳай, любой маркаи холодильник ёфт мешавад бачаки азиз. Анаи листи духовкаи. Мо дорем бародари азиз духовкаҳои фурӯшӣ, духовкаи фурӯшӣ ҳастае ки нархшон 20000 сомон ай. Духовкае ки мақсад лист медозанд барои пухтани кулчаву ягон пичин, хулоса чизе ки мисол мепазанд. Духовкаи фурӯшӣ 20000 сомон. Баъд дорем дӯстон миксери фурӯшӣ дорем ки хоб барои тайёр кардани креми тортҳо аст ку бародари азиз, дар аввали видео мондем. Ана ҳамин миксерам саводо мекунанд. Нархи миксер боша бо маслиҳатай оиди ҳамиам ҳамроҳи соҳибмул ки WhatsApp ахираш 80 аз номи канали Сауду ТВ муроҷиат карда метонем бародари азиз. Холодильникҳо да бием агар любой маркаи холодильник ҳаст. Ҳаст нафаре ки мағозаи хӯрокворӣ дора, холодильник лозим мешай. Ҳаст мисол нафаре ки гӯшт мефурӯша, холодильник. Ҳаст нафаре ки мисол тухм мефурӯша, холодильник лозим мешавад. хулоса барои ҳамаи чи холодильникҳои фурӯшӣ доранд, нархошон 5000 сомонӣ бо муомилааш қатъӣ. Ина дӯстон марҳамат аз номи Сауду ТВ ҳамроҳи ака маслиҳат кунед. Бародаре ки аз Telegram тамошо кестен, бародаре ки аз TikTok тамошо мекунед, нафаре ки аз Instagram тамошо мекунед, хушо ба ҳолтон, лайкотонро гузорен, дар канал подписатсия кунед. Канали мо дар YouTube Сауду ТВ ҳаррӯза навор дорем. Оиди холодильник, оиди духовкаҳо, миксерҳо ва дигар чизҳо ҳам метонен ҳамроҳи ака маслиҳат кунед. Хатон далчи тамошо кунед. Ман дигар гап намезанам бачаҳо.